салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон, ба кулли бародарон. ман якним ҳафта пеш як наворака парт офта будам. як падармон дар ҳамин хонаи худо гумшидагӣ. тамоми ҷоша мегӯяд, тамоми тараққӣ, тамоми масалан балниса, милиса, ҳама ҷоша кофта мегӯяд. меёфтем ҳама аллакай дарак доранд, ки ҳамин падар гумшидагӣ дар ҳамин хонаи худо. то ҳозира наёфтиянд. ин кори намеки наёфтиянд. бисёр касон навистанд, ки фарзира мегзаронанд, баъд меоянд. бародарои рӯзи наҳам ба фикрам, ки фарзиам сар мешавад. касоне ки ҳамин падар ина суратша мемонанд, касоне ки ҳамин падара мебинанд, рақамҳои бачашай, рақамҳои фарзандшай, ватсапаш фаъолай, илтимос бетараф набошен. мақсад ҳамин бачаш кофтаиста дар ҷустуҷӯай. ҳамин падара коре кунем, ки биёвем дар киҷоай, чӣ ҳол дорад, дар чӣ кору борад. хай ки падара худо худаш медонад ҳамон. ай шумо як дастгирӣ, кои касоне ки дар ҳамин тарафи хонаи худоанд, бетараф набошен, як ягон ҷода мебинем, бодиққат бошен. ина бародаро расмош. сарбаланду хонобод бошен, худованд ёру мададгортон. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. даставвал гӯш мекунем ан бародармон нарамай. ассалому алайкум бародарони муъмини мусулмон. ман шодмонов ҳикматулло аз шаҳри душанбе, ҷамоати чинтепа, деҳаи янгиобод мебошам, ки рӯзи дар рамазон мақсад падару модарро бар ҳаҷ роҳӣ кардам дар умра якмоҳа. вале рӯзи 24/04 аз гостинисаи маҳбасулҷин буромада ба сӯи Макка омада, то ҳол бедараканд, мақсад гум шидаганд. то ҳол наёфтем падара. аз шумо хоҳиш мекунем бародарони муъмини мусулмон, иншоалло ки падара расмша мемонем, номерои ватсапа мемонем. иншоалло худо накуна ки хай ягонтатон ма бодо ягон ҷода диде ё ягон ҷода дидагӣ ҳастед, ё худо кунад як катитон аст. мақсад ҳамин номерҳоро мемонем, суратҳоро мемонем. аз барои аллоҳ як кӯмак кунем. бародарои азиз, дигар ҷои гап нест. ҳамин падармон гум шудааст. касоне ки медонанд ё маълумот доранд, марҳамат дар ҳамин рақамҳо занг бизананд. ватсап фаъол аст. мега пеши мақсад милисаҳошам рафтем, балнисаҳошам рафтем. ҳамин падар дар ҷустуҷӯай, ҳамин падармон. ина бародаро марҳамат. касоне ки медонанд ё дар ягон ҷо диданд, ҳамаи шумо хоҳиш. боқӣ паноҳи худо, худованд ҳаматан нигоҳбон бошад. аллоҳу акбар. ҳамин нигоҳатон ай гапзанитон маълумае ки тоҷикен. граница мере. ширкати муҳиддинай. ҳо ширкати муҳиддинай. биёен як соати шуморо нигоҳ дорум, биёен рафтем бинед. ширкати муҳиддин барои гузаштани граница марҳамат дар ҳамин рақамҳо занг занед. мошинҳои наву замонавӣ дар хизмати шумо. адрес метро водни ё стадион. бача бишинед, як соат шуд ман шуморо телефонотонро занг мезанам, намебардорен. Дидир айвона зур буда, печатаи фарчи документор ҳамаро ҳал мекунед. ҳамаш айрӯи миллион айра. айрӯи миллион боша ҳайш кагане.